баъзан вақтҳо мардо ба ҳамсарошон ҳам хеле таҳдид мекунанд, ки агаре хеле кардӣ мерам зан мегирам, ва баъзан вақтҳо таҳдидам нест, гӯё ки шӯхӣ бошад. Яъне ки мешинанд, мехезанд, ҳам як гап доранд. Ихе кардӣ зан мегирам, фалон кардӣ зан мегирам. Баъд мегӯянд: чӣ зиқ шидӣ? Хая шӯхӣ кардама ки дарав зиқ мешӣ? Фикр наметавонанд, ки ин танҳо шӯхӣ нест. Барои онҳо шояд ин шӯхӣ бошад, вале дар зеҳни он зан ин таҳдид ба амнияти ӯ аст. Яъне ки вай зан дига худашро дар ҷои бехатар ҳис намекунад. Ҳамеша бо як изтироб зиндагӣ мекунад. Бо як тарсу ҳарос зиндагӣ мекунад, ки ҳоли ягон гӯш чӣ шавад, недай Бог, мана пеш мекунад ё ки зан мегирад, мана мепартояд. ба хотири ин ки вақте ки асаби ҳамсари шумо ноором бошад, вақте ки вай зиқ бошад, нороҳат бошад, вай наметавонад ки фарзандони солиму фарзандони рӯҳан қавӣ ба воя бирасонад. Асаби ороми модар ин оромии фарзандон аст.